солҳои охир дар деҳоту маҳаллаҳои шаҳри Турсунзода таъмиру азнавсозии роҳҳои нақлиётгард зиёд ба назар мерасад. имрӯзҳо дар тамоми ҷамоатҳои деҳоти шаҳр ҷиҳати асфалтпӯш кардани роҳҳои байнидеҳавӣ нақша чорабиниҳо таҳия шуда, дар ин самт корҳо ҷараён дорад. дар деҳаи саркори ҷамоати Турсун Тӯйчиёви шаҳр низ бо ташаббуси масъулин ва сокинони деҳаи мазкур беш аз 800 метр роҳ асфалтпӯш гардид. дар анҷомдиҳии ин амали хайру савоб тамоми сокинон ширкат намуданд. از اول سرشوی ساختمان این دهه قریب 50 سال گذشت. در این مابین خیلی راه‌هایم خدمت خودش را کرد. بعضی جاها به حاضر و یا همشون تعمیر طلب شدند. حاضر اهل محله یک جای با بعضی صاحبکاران که سخاوتمند هستند یک جای همین تعمیر راه‌های دهه را کرده استادیم. ما پر پیش از راه تعمیر کردن تمام چراغک های دهه را تعمیر کرده برآمدیم. حاضر به فکرم یکی از بهترین روشنایی تر دهه در ناحیه می باشد. ба иттилои масъулини муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои нақлиётгарди шаҳри Турсунзода имсол дар ҳудуди шаҳру ҷамоатҳо таъмиру азнавсозии зиёда аз 100 километр роҳ ба нақша гирифта шудааст, ки бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва соҳибкорони ватандӯсту ободкори шаҳри Турсунзода пурра асфалтпӯш карда мешавад. то ин муддат 70 километр роҳҳои маҳалливу ҷумҳуриявӣ дар тавозуни муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди шаҳри Турсунзода буда нақша аст, ки аз таъмири ҷорӣ бароварда мешавад. хушбахтона соҳибкорон низ дар ҳамбастагӣ бо роҳбарияти ҷамъияти деҳоти Турсун Тӯйчиёв барои ободу зебо намудани маҳалли зисташон тарафдорӣ намуда пайваста дар корҳои ҷамъиятӣ саҳм мегузоранд. ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳуриямон با اهل دهه سرکار ما 600 متر اسفالت منفرش کرده 200 متر قسما تعمیر راه کرده. انا حاضر با جشن استقلالیتمان ما استگذار کردیم. باید گفت که ساکنان دهات ضمن اسفالتپوش نمودن راه دهه‌شان بهر روایی به خطر نقلیات و اهالی در عموم 1 کیلومتر راه را از تعمیر جاری برآوردند. مسئولین قید نمودند که اسفالتپوش نمودن راه‌های دیگر حدود دهه تورسون تویچیوف به نقشه گرفته شده مرحله به مرحله در عمل تطبیق می‌گردد.